ассалому алейкум азизони дилу дида, дӯстдорону ҳаводорони барномаҳои фарҳангиву фароғатии телевизиони вилояти Суғд. Як ҳафтаи дигар сипарӣ гардид ва имрӯз мо боз дида ба дидори ҳам расидем. барномаи дастархон аст манзури шумо ва мо барномаи дастархонро аз як минтақаи зебоу сайёҳии шаҳри Гулистон баҳратон тақдим медорем. боиси зикр аст ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар соҳаи сайёҳӣ низ рушд карда истодааст ва вақте соҳаи сайёҳӣ рушд мекунад, албатта ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллии мо муаррифӣ мегарданд. Ва имрӯз мо бо кадбонуҳои шаҳри Гулистон боз як таоми миллиро баҳратон муаррифӣ месозем. Бо мо бошед. бинандаҳои азиз, барномаи дастархонро оғоз мекунем ва барномаи навбати мо тавре дар аввали барнома гуфтем аз шаҳри Гулистон баҳратон пешкаш мегардад ва имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд Фараҳноз ва ҳам Санавбар, кормандони беморхонаи марказии шаҳри Гулистон. тавре медонем дар шаҳри Гулистон аз ҳамаи гӯшу канори Тоҷикистон сокинон омада ҳам зиндагӣ ва ҳам кору фаъолият доранд. кадбонҳои зебо, кадбонҳои азиз, имрӯз ба барномаи дастархон кадом нави таомро, яъне таоми миллиро омода карда нишон медиҳем? аввалин бор хушомадед ба шаҳри Гулистон. саломат бошед. мо ҳар ҳафта барномаи дастархонро тамошо мекунем. саломат бошед. дар шаҳри Исфара намоишеро шумо сабт намудед ки дар онҷо оши палов бо тарзи исфарагӣ тайёр намуданд бо гурунҷи девзира ва равғани зағир. ба мо хеле писанд омад. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар шаҳри Гулистон оши паловро яъне бо тарзу усули дигар тайёр намоем. яъне ки тарзи тайёр намудани оши палови мо аз он иборат мебошад ки бо ду намуди гурунҷ омехта карда мо оши палов тайёр менамоем. бисёр хуб. бинандагони азиз, ман бори аввал мебинам ки оши паловро бо ду нави яъне биринҷ омода кунанд. шумо гуфтед ки ду нави биринҷ, яъне ин кадом нави биринҷ? биринҷи кенҷа ва биринҷи девзира мебошад. бисёр хуб. корро оғоз мекунем? албатта. мо оши палови мо иборат аз гӯшт, пиёз, сабзӣ, биринҷ. барои ош болаззат шуданаш, хуштаъм шуданаш мо сирпиёз, лимӯ, нахӯд меандозем. бо ҳар як хонадон ба оши палов метавонанд масалан қазӣ ҳамроҳ намоянд, кавоби токӣ ҳамроҳ намоянд. ин ба табу завқи худашон нигоҳ карда. марҳамат. бинандаҳои азиз, бубинед ки яъне табибон, духтурон низ дар баробари он ки ба саломатии ҷомеа масъул бошанд, имрӯз ҳамчунин кадбону ҳам ҳастанд ва оши паловро имрӯз баҳри мову шумо омода карда нишон медиҳанд. ин кадбонҳо аллакай то омадани мо нисфи зиёди сабзиҳоро реза карда тайёр карданд. албатта таомҳои миллии мо гуногун ҳастанд. бале. мо ҳаракат мекунем урфу одатҳо, хӯрокҳои қадимаи худро гум накарда онро тайёр намоем, омода намоем ва на танҳо дар ҷашну маросимҳо, балки дар ҳар як хонадон масалан тайёр карда мешавад. дар рӯзғори ҳаррӯзаи мо. бинандаҳои азиз, тавре огаҳ ҳастем чанде пеш дар шаҳри Хуҷанд даври вилоятии озмуни кадбонии беҳтарин баргузор гашта буд ва қаҳрамони имрӯзии барномаи мо низ Санавбарбону дар ҳамин озмун иштирок карда будед. чӣ таъссурот доред аз ҳамин озмун? ба фикри шумо баргузори ҳамин озмун чӣ натиҷа медиҳад, чӣ нақш мебозад барои аз байн нарафтани таомҳои миллӣ? дар ин озмун мо низ беморхона ҳамчун шаҳри Гулистонро муаррифӣ намудем. аз рӯи номинатсияи таомҳои миллӣ мо баромад намудем. ман хеле хурсанд шудам ки таомҳои миллӣ аз байн нарафтаанд. сол бар сол
онро эҳё намуда истодем. дар он ҷо хӯрокҳои миллии қадимае ки масалан бобои очаҳо мо тайёр мекарданд хеле зиёд буд. Масалан мо чашидем, дидем тарзи тайёр намуданашро пурсидем, хеле баҳравард шудем. Мо хеле хурсанд ҳастем ки ҳамин хел озмунҳо хеле баргузор мегардад ва мо иштирок менамоем ва як чи масалан ваъдро барои худамон мегирем. чизҳои заруриро масалан дар озмун ман яке аз хӯроки минтақаи Панҷакентро дидам ки ба ман хеле писанд омад ва шавқовар буд ки дар он ҷо оши кӯчагӣ яъне ки тайёр намудани тарзи ин хӯрок намуди донагиҳо тайёр карда шудааст. Бо донагиҳо хеле бомазза буд ва хеле шавқовар буд ва хеле писанди ҳама буд гардида буд. Тарзи омода карданашро фаҳмидем. Дар он озмун ҳама ваи худро таваҷҷӯҳи худро ба ҳамин хӯрок карданд. хеле писанди мо буд. Дар ноҳияи Мачо бошад кашки шабдегӣ хӯрокошон хеле ба мо писанд омад, хеле шавқовар буд. ин ҳам аз донагиҳо омода мешавад албатта. бисёр хуб. дар оилаи худатон кадом таомҳоро бештар омода мекунед, таомҳои миллиро? оши дар оила масалан ман оши бурида тайёр мекунам. Масалан угро мегӯянд. Бурида оши тупа масалан тайёр мекунем. хӯрокҳои қадима оши ҷаварӣ тайёр мекунем дар хона. оши ҷаварӣ ҳам чанд намуд дорад? Чанд намуд. Дар ҳамин озмун ман бохабар гардидам ки ҷаварӣ ҳам чанд намуди тайёр карда, тарзи тайёр намудани оши ҷаварӣ ҳам будааст. дар он ҷо ҳам бохабар шудам. бисёр хуб. яъне аз баргузории ин озмун шумо барои худ таҷриба ҳам гирифтед? албатта албатта. мо имрӯз оши паловро барои чанд нафар омода мекунем? мо оши паловро имрӯз барои 10 нафар тайёр омода месозем. гӯшт 2 килограмм, биринҷ 2 килограмм, сабзӣ 2 килограмм изофатар барои он ки ваяш мерад. чӣ қадар сабзӣ бисёр бошад, ҳамин қадар оши паловро бомазза мешавад. пиёз ним кило, равған 700 грамм кифоягӣ мекунад. бисёр хуб. ман мебинам ки маҳсулотҳои мо тайёр ҳастанд. ҳамин тавр меравем назди оташтон. албатта. деги мо тасбид, ба он мо равғанро мерезем. равғани мо ки тасбид, мо аввал ба оши палова мо гӯштро меандозем. тарзи омода намудани мо якумин гӯштро меандозем. бисёри касҳо аввал пиёзро меандозанд. гӯштро андозем, босам бомаззатар мешавад. хушрӯ ва ранги бомаззатар мешавад. бо сурх шудани гӯшт мо онро бирён мекунем. зирбони баъд аз сурх шудани гӯшт мо пиёзро ҳамроҳ мекунем. саналбарбоно албатта аксар таомҳои миллии мо тарзи омода карданаш ҳамин тавр аст. яъне зирбак, асоси онро зирбак ташкил медиҳад ва ҳамин гӯшту пиёзу сабзӣ дар омехтагӣ дар якҷоягӣ мезирбонда мешавад. аз ҷӯшишаш иборат аст. ҳар чӣ қадар ки бисёр зирбиду ҷӯшид маззаи дигар метиҳад, бомаззатар мешавад. албатта. бинандагони азиз, яъне асоси оши паловро зирбак ташкил медиҳад. бале, бар ҳар чӣ қадаре ки мо ба зирбак кор мекунем, зирбакро яъне ки нағз мекунем, нағз мезирбонем, ҳамин қадар оши мо бамазза мешавад. пиёзи мо ҳам аллакай тиллоранг шуда истодааст, бо камтари дигар мондааст ки мо ба он сабзӣ ҳамроҳ мекунем. пиёзи мо сурх шуд, мо сабзиро ҳамроҳ мекунем. ба шумо кӯмак кунам. пиёз ман медорам.
میاندازیم. کمتر آمیخته میکنیم. بعد نان آب همراه میکنیم. بسیار رنگ زیبا شده است. سرخی زیبا شد. آب رو با همراه میکنیم. آب باید محصولات ما رو توشانه. زیرا در آب همین محصولات ها باید پزن. نخود همراه میکنیم. نخود را پیشکی باید شسته کمتر تر میکنیم. باید نخود کمتر ورم کند. بله. سیر پیاز ها را هم شسته تیار نمودیم. تا مدتی نیم ساعت زیر بکی ما باید که جوشد آماده میشد. بعد ما دم میکنیم. تا این مدت ما یک خورش آماده میکنیم. بله. مرحمت. زیربک به نهایت زیبا آماده شد. بیننده‌های عزیز ببینید. زیربکی ما آماده ادامه شد. کار ما چی است؟ سیر پیازش رو میگیریم. بعد گرونج رو میاندازیم. بله. گرونجمان رو تا تازه شدنش میشوییم. 2-3 مرتبه. بیایید من ستیل رو میدارم. شما برنج رو اندازید. همین خیلی به همه جای دیگ ما گرونج رو میریزیم تا که یک خیلی باشه. اکنون به بالای گرونجمون بیایید من میریزم. آب رو میاندازیم. باید که آن در علوبی بلند جوشد. همه جای دیگی ما باید که یک خیلی جوشد. ما اکنون علوب رو بلندتر میکنیم. برنجی ما برای دم کردن آماده شد. بله. حاضر ما دم میپرتویم. جمع میکنیم البته. در بینش سیر پیاز ها رو گذاشته. بله. لیمو هم میگذاریم. اکنون همه برنج ها رو در بین جمع میکنیم. رویش معلوم است که بسیار با مزه آماده شده ایستاده است. مرحمت یک بار شما چشیده بینید نمکش رو معلومه جان. نمکش نقص است. میتوانیم دم پرتویم. اکنون برای خوشبو شدن با لذت شدن ما زیره همراه میکنیم. بله. اکنون آشمون رو ما دم میکنیم. این باید 20 دقیقه دم باید خورد. آشی ما 20 دقیقه دم خورده است. الان آماده است. برای کشیدن میکشیم. آشمون رو میکشیم. زیر پیازش و گوشتش رو میگیریم. لیمو هم میگیریم. آش عجایب خوشرو شده است. آش خوشرو شد. اکنون آمیخته میکنیم. نغز کاک آمیخته میکنیم تا که سبزی و هم نخودهایش آمیخته شوند.
бинандаҳои азиз, мана дар муддати кӯтоҳ мо оши паловро омода кардем ва ин оши палови мо имрӯз ғайриоддӣ аст, яъне аз ду нави биринҷ омода шуд ва худатон бубинед бо як намуди бениҳоят зебо тайёр шуд. маззаашро ҳам мечашем. бай бениҳоят бомазза. Ин баъд ман ҳам оши паловро бо ҳамин тарз омода мекунам. воқеан бисёр бомазза омода шудааст. дастонтон дард накунад. бинандаҳои азиз, бори дигар таъкид кардани ҳастам ки имрӯз дар барномаи дастархон кадбонуҳои беморхонаи марказии шаҳри Гулистон ишрок карданд ва ин таоми бениҳоят бомаззаро тайёр намуданд. барои иштирок ба шумоён кадбонуҳои азиз миннатдорӣ баён мекунам. саломат бошед. мо низ хеле хурсанд ҳастем ки дар барномаи дастархон иштирок намудем. саломат бошед. миннатдории худро ба шумо баён мекунем ва мо дар ҷашну айёмҳо дар беморхонаи марказии шаҳри Гулистон хӯрокҳои миллиро омода месозем ва дастархонҳои идона ороста барои аз байн нарафтани ҷашну анъанаҳои миллӣ ин бениҳоят мусоидат мекунад. бале, дуруст гуфтед. бинандаҳои азиз, чун ҳар вақта гуфтанӣ ҳастам ки телевизиони вилояти суғд дар фазои интернетӣ фаъол аст ва сомонаи расмии худро дорад. шумо метавонед шакли пурраи барномаҳои моро аз саҳифаҳои иҷтимоӣ тамошо кунед ва агар хоҳед ки таомҳои миллии шумо низ мисли дигар таомҳо муаррифӣ гарданд, ба ин рақамҳои телефоние ки айни ҳол дар оини нилгун мебинед ба мо занг занед. мо албатта барнома омода мекунем ва чун ҳамеша як акси хотиравии барномаи моро ҷамъбаст мекунад. хайр, тани сеҳату хона обод бошед.